Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангурӯ ва боғ. имрӯз 3 феврали соли 2024 мебошад ва ман мехостам ба шумо ангури кишмиши беҳамторо яъне аватарро муаррифӣ кунам дар ҳамин рӯз. Ман тирамоҳ моҳи сентябр буд, аз боғи худам як каме имсол хунук задагӣ буд, хушҳои майдача бастагӣ буд, каме гирифта оварда дар як холодильник мақсаднок алоҳида як маразинникои морожнигирияда плюс як кардаму ях накунад гуфтаву мондам ва имрӯз дидам ки аллакай бисёрашро хӯрдан ва камеаш мондааст. Мехоҳам ба шумо муаррифӣ кунам ки боз ҳамин рӯз меҳмонҳо аз шаҳри Норак омаданд. номашонро намедонам ростига. Ҳалим акаи Ҳалим, акаи Абдусаттор. Мана ин ангури аватар аст, кишмиши аватар. Мана ин кишмиши аватар аст. Мана ман ҳозир инҷа бо болои тахта мемонам. бинед ин кишмиши аватар аст ва ҳамин кишмишро ҳозир ман бурида ва ба меҳмонҳо медиҳам ки чашида худашон гӯянд ки ин чӣ намуд ангур аст. ана ин ниҳолаш аст. мана ин решааш як сола мана қаламча то ҳамҷа буд. дидед қаламчаи береша то ҳамҷа буд, реша кунонда мана 1 метр шуд ва ҳамагӣ дар фурӯш тахминан як 100 дона дорем, 100-130 дона дорем. банчаҳо бастагӣ ҳамаш аватар аст. тамом шуда истодааст ва ба ҳамон шахсоне ки мегӯянд инсоф надорӣ фаҳмонданам ки ҳамин аватарҳоро мана қаламчаашро дидед. мана қаламча аз ҳамҷа то ҳамҷа береша буд. ҳаминро ман 30 сомонӣ харидам, барои ки аз худамро хунук задагӣ буд. 30 сомонӣ харидагӣ буд ва дору пору додем, парвариш кардем. имсол хунук назарад бисёр мешавад ва арзон мешавад. барои ҳаваи нархаш 180 сум аст. ин кам аст, 200 сум буд, бо 180 сум кардем. ин суханҳо барои одамое ки беинсоф мегӯянд. марҳамат, ниҳолҳои баинсофаш ҳам ҳаст. 10 сум, 5 сум, 15 сум, тойфи, чиликак. бозор пур аст 10 сум, 15 сум. лекин инро бинед ҳозир кани мегӯед меистад ё намеистад. мана ин аватар. болои гугирд мемонем. гугирд 5 сантиметр аст. мана дидед? як гугирдро пур кард. яъне ки 5 сантиметр. вале ин майдааш аст 5 сантиметр. ҳозир аз ин калонаш ҳам ҳаст. аз гугирд мегузаштагиш ҳам ҳаст. мана инашро бинем. мана инаш бо даростар. дидед? акнун ҳозир мо мебурем инро, дохилашро мебинем. ки ҳамин дона дорад ё не. ин як чизи нағз дорад ки хушругиаш ки ман ҳамҷашта бо ноф дорад. ман ҳамҷашта нофак дорад. ин дарахти шумо дар ҷавониаш нофакаш кам мешавад, лекин дарахт ки баъд пурра шуд, калон шуд, нофакаш бисёр мешавад, хушрӯй мешавад. бо як ҷавора мо ҳозир мебурем, дарунашро мебинем. дона дорад ё не? мана ин дона надорад. ин дуташ, ин сеташ. хай хуласи гап ки ман чӣ бурам ки чӣ дурӯғ гӯям ки дона надорад. ва бинед ки ман сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ тамом шуд. мана феврал 6 моҳа гишта дар даруни холодильник буд. ҳозир мо меҳмонҳоро мегӯем ки аз ҳамин ангур чашида, меҳмонҳо чашида гап зананд ки чӣ гуна ҳаст. албатта ангур вақте ки 6 моҳ даруни холодильник истод, маззаашро гум мекунад, шириниаш кам мешавад. ва ҳозир шумо аз бозор хӯред, агар ангурро харида хӯред, агар ширин нест, шириниашон кам. меҳмонҳо яктаги чашед, илтимос. дутагиам чашед. бемалол. ангури зор. чра? дона дорад? не ширин. ширин аст? гап нест. ман худам албатта чашм бо қараб мекунад. пушаймон намешавед аз ин ангур гиред. 130 дона мондааст. шаҳри душанбе хонаи ман, маҳаллаи испечак, пеши посоли Америка. телефонамро мемонам. мана ҳозир норакиё барои харидани ҳамин ангур омадед. мана ҳозир бачаҳои норак барои харидани ангури аватар омаданд. хуш омадед ба хонаи ман. ман ҳозир кори шумо буд мекунам. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. моҳ феврал аст, вақти шинондани ниҳол ҳаст. ҳоло боз ниҳолҳои писта дорем, ниҳоли чормағзи пекан дорем, ниҳоли як 3-4 хурмо дорем ва мандарин дорем.
مراجعت کنید از همین خریداری باشد اگر ما به شما پیشنهاد میکنیم. همداران عزیز در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما باشد.